ҳамдиёрони азиз, 1 августи соли 2022 мебошад ва ман боз баргашта боз як маротиба дига ба шумо ана ҳамин ангурро нишон медиҳам. ана ҳамҷо як хуша ҳаст, намедонам ин 3 кило аст. инро агар мо мобайнашро тоқа мекардем, ҷудо мекардем, ҳар як дона ангуре мешуд ки ба монанди тухм ба гумонам. ҳозир ман як 2 дона ангурашро канда ба шумо аз наздик нишон диҳам. дар вақти пухтан чӣ қадар дам кардааст. ин 2 ангурқати дасти одам пур мешавад. як дути дига гирам ман. о бачаҷон, бо ҳам қад сахт ки дар танаш 4 ангурқати даст пур шуд. дидед ҳамдиёрони азиз, ин ангур аз Украина овардам ман. номаш фаромӯш шуд, гигант монайман мешавад. якташро тоза карда ман газета дарунашро ба шумо мехоҳам нишон диҳам. аввал рангашро нишон диҳам. ин ранги асосияш. қарсас намекунад. ширин аст, мана пухта аст, донаош коричневӣ. гӯшташро бинед чӣ қадар гӯшти аст. бениҳоят ангури таъмаш нағз, ширин. гӯшти қарс намекунад. мулоим ҳам нею, лекин ниҳоят ширин, хушхӯр. мехоҳам бо ягон ангури дигар муқоиса кунам. ман рӯзи якшанбе омада инро ҳатман тарозу оварда баркашида ба шумо нишон медиҳам. шанбею якшанбе. ҳамдиёрони азиз, ана акнун ман ягон ангури дигарро чинда дар назарш ҳамин ангурро монам. шумо бинед. ҳамдиёрони азиз, ман ангури навъи президентро дидам. дудашро меканаму барои муқоиса бо ин навъи сиёҳ. фарқаташро бинед. як сиёҳ, 2 та сурх мебурояд. дид? ана ин хеле фарқият дорад. ва боз ангури навъи кишмиши беҳамто. кишмиши машҳури беҳамто, сохти амрикоӣ. инро бинед. инро агар нағз тарбият кунед, агар то 8 сантиметр мумкин шавад. қарс мекунад. хай ҳамдиёрони азиз, дар ҳамин ҳол наворро ман қатъ мекунам, лекин як ангури дигарро нишон медиҳам. ин аллакай тамом шуд. ин як маззаи банан мекунад, маззаи ананас, як маззаи хуштаъм мекунад. ширин аст. инро хурдан ҳамашро. аз инам қаламча мебурорам, худо хоҳад. анам хеле ҳамдиёрони азиз, бо ман дар тамос бошед. ман дар хизмати шумо. худо ёротон бод.